ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, имрӯз дар шаҳри Душанбе қарор дорем. Дар шоми 30 декабри соли 2021 пагоҳ соли 2022 мешавад. Ман шуморо пагоҳ интизор мешавам дар эфир ва дар YouTube каналмон, дар TikTok aliakbar.9092. дӯстони азиз, ман имрӯз баҳри шумо ободии ватанро ва пешравии ватанро ва нафароне ки дур аз ватан ҳастанд мехоҳанд ки хушҳолии ин миллатро бубинанд, дар ин рӯзҳои хуб ман ба шумо пурратар маълумот медиҳам ва навор мегирам. беҳтарин навор мешавад. барои дигар бародароне ки дар ғариб ҳастанд, ҳатман гап занед, лайк, подписатсия ва дигар нафаронҳое ки дар дур аз ватан ҳастанд ҳатман чико мекунанд, мебинанд, тамошо мекунанд, хушҳолӣ мекунанд. бо канали мо бошед, ҳатман моро интизор шавед. мо беҳтарин наводҳоро баҳри шумо пешкаш мекунем. мардум айпаи ҳам хушҳолӣ, ҳам айпаи бигем зиндагӣ, ризқрӯзӣ инанд. меган кор нест. мардуме ки кор кардан хоҳад, кор бисёре бародаро. ҷо ягон таърифа, ҷо ягон чизеш неста. кадоме хоҳа ҳаста. ина бародари мо сумкаш дар бараш, ина як кас дига кор кардестанд. офарин. хуш, ин дар пагоҳ соати 12 дар канали Ҳамнаво мешавад. мо насиб бошад шуморо ҳаматона интизор мешем. мана мардум хирс бачаву павулку ҳамаи намуди чӣ пӯшидагиянд. ина гарм шиди чӣ? майҷа насиб пагоҳ соатҳои 12 дар канали мо мешавад. ҳатман медроен, чико мекунен, тамошо мекунен. дар рафти навори мо яке аз обуначиёни канали мо ки бисёриҳо тамошо мекунанд, шумоам тамошо мекунед акам. подписки худтоне акам. саломат бошед. чӣ гуфтанем барои мардуми ғариб ки шумоам дар ғарибӣ будем? мо 16 сол Москва гаштем, 2 сол Башкирия. ҳама бачаҳои ғариб илем ҳама дар соли 2022 ҳама ки нияте ки дорад илем ба нияташ расад. илем ки Тоҷикистон ҳамеша мана хел ободу хуба ва хушҳолӣ кардастанд. худо ба шукри ин ободӣ, ин бояд нед зебогия, ин свобода бинед. саломат бошед. дилбориҳо шумо бехоҳем солҳои нав обод бошед. табрик ҳимоят. дай бо дар оянда мебинем канали моро тамошо мекунем. гап нест акаҷон. саломат бошед. гап нест акаҷон. эфир ай центри Душанбе мешавад ва дар тиктоки мо ҳаст Али Акбар 9092 мезанед, дар онҷо ҳам тамошо мекунед. мана одам хеле зиёд, мошини ма дар поён мондагӣ. хулосаи гап одам бисёр. дар ҳақиқат мардум то кӯдакои майдаш қати омагӣ хушҳолӣ кардастанд. саломат бошанд. ма бача зади дисмона бо салом алейкум. мана мардум дар кору бор хушҳолӣ, ободӣ, зиндагӣ. хулосаи гап дар инҷо бисёр нафарҳо мехоҳанд гап зананд, изо мекашанд. кадоми чизо намекашанд, мо дар эфир мегиремшон. ина то кӯдакои майдаш қати омада чико мекунанд, хушҳолӣ мекунанд, сайр гашт мекунанд. ҳама айпаи кору бор, ҳаёт, зиндагӣ. нара дидӣ? хай дӯстон, намихе дав саломат бошед ҳамеша. باز آمدم به کوی تو ای قبله امید، ای مادری که ساحت نامم سرای تو. باز آمدم که بوسه
زنم بر مزار تو. ای مادره که جان و دل من فدای تو. باز آمدم که بوسه زنم بر مزار تو. ای مادره که جان و دل من فدای تو. او مادرم مادرم جان مادرم مادرم. او مادرم مادرم جان مادرم مادرم. ای مادرم مادرم جان مادرم مادرم. همخانه سینه من از فراق تو. آن کس که هست از غم من با خبر خداست. آگاه نبودم از غم به مادری ولی مرگت پیام داد که به مادری بلاست. آگاه نبودم از غم به مادری ولی مرگت پیام